рақамҳое ки ҳозир нишон додам дар рӯи дивани сирх буд, метавонед ам рақамҳоро занг занед. Анам хеле кӯдак дар беҳад хушрӯяк 450 сомон буда. Бо занг занед арзон мешава. Анам хе чӣ меган ира, манеж меган, люлка меган, ҳаҷоиб хушрӯ. Напанавай. ҳозир ҷадам бо як рақам ҳаст. И анамин диван анамин кресла 700 сомон буда. Рақамҳои савдогар. Марҳамат. Занг занед, пурсон шавед. И кресла ба фикрам дутая ё дуташ 700 сомон. И кресла дуташ 700 сомон ай. Дутам хали кресла 700 сомон. Аҳа. Набине. 1400 ҳар душа ё? Значит, якташ 700 сомон. 550? Ана заводской стуло агар дар кор боша метавонед бинед. Чанд сум буди стуло? 550 сомон. Почоёшон набинед чӣ қалай поёшон. 550 сомон ам хай стуло ҳастай Беларусия. Рақамҳое ки ҳозир дар кресла буд, ҳамон рақамҳои савдогарай, метавонед ки нархишам гап занед. тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад аз кӯҳнабозор мехоҳам барои шумо анами комплекта нишон диҳам. 6900 сомон будаи спальни гарнитур. Ина рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳаст. ҳозир спальниро пурра нишон медиҳам. Анаи вайшай шифонераш шкафкупаяй аҷоиб кардагӣ бо ин дариҷа. Анаин оинашай ҳамроҳи трюмо дора оинаш. Аз ин тараф бинед бо модели нав хушрӯ моделиш аз ин тараф кушода меша. Ида бари оинаяй. Ана тумбучкоҳош ва марҳамат худи диван. Анаи диван 6900 сомонай. Диванаш беҳад калони хушрӯ. Бо занг занед шояд ки арзон шава. Бисёр савдогарон нестанд дӯстони азиз. Мо ами рақамҳошон ҳаст ва ёшон ҳаст, нархҳои мебело ҳаст. Ба шумо пешниҳод мекунем ки бо худтон метавонед занг занед. Яъне ам хеле чизо фурӯхта мешава дар кӯҳнабозори Саховат. Набинед, мақсади мо шинос кардани шумо бо молҳои анамин бозор. Вайш матрасаш ба фикрам ки ортопедический, барое ки беҳад матраси хушрӯ сахт. худаш ҳамин матрасо мумкин ки 2500 сомон боша. Матраси холиш эҷада бошад. бинед чӣ комплекти хушрӯ. Шкафаш калонай. Оинаш ҳам бинед. хулоса анами қадар мебели фасон дариҷа ҳаст.